Салом ба ҳама. Барои аз YouTube видео скачат кардан ба iPhone аввал барномаи документро скачат мекунем. Барои ин ба App Store меравем. Дар ин ҷо барномаи документ нишон дода шудааст. ин барномаро ман дар iPhone-ам скачат кардам. барои ин ба барномаи документ меравем. бо воситаи ин барнома мо метавонем видео, аудио, китобҳо, музикаро скачат кунем. ба браузер меравем. ба сайти Safe.rom дохил мешавем. бо воситаи сайт мо метавонем видеоҳо ё аудиокнигаҳо бо аз YouTube, Facebook, Instagram, ВКонтакте, Twitter, TikTok ҳар гуна видеоро метавонем ссилкаашро копӣ карда дар ин ҷо монда скачат мекунем. масалан ба YouTube меравем. ин сайт ба таври автоматик видеоро меёвад. метавонед бо форматҳои MP4, HD ва ҳар хел скачат кунед. дар ин ҷо метавонед шумо ҷое яъне папкаи скачат карданро нишон диҳед. ана видео скачат карда шуда истодааст. видео скачат шуд. ин видео дар папкаи загрузки скачат карда шудааст. метавонед ин видеоҳо аз ин папка тамошо кунед. метавонед ин видеоро ба барномаи фото сахраӣ кунед. бо ин тамом раҳмат ки ин видеоро тамошо кардед. то боздид.